ассалому алайкум бинандаи азиз. мавзӯи имрӯзаи мо адвори шашмақом, яъне пардаҳои шашмақом ва пардаҳои шӯъбаҳои шашмақом мебошад. дар давоми чанд дарс мо кӯшиш мекунем дар дастаи анамун сози асосии шашмақом, яъне танбӯр, ҳар як пардаи ҳар як мақом ва шӯъбаҳои онро ба шумо нишон дода бошем. соли 1991 устоди мо абдували абдурашидов дар мавзӯи танбӯр ва мавқеи он дар омӯзиши шашмақом номзадии илмии худашонро яъне ҳимоя карданд ва дар дастаи танбӯр ҳамаи мақомҳои моро, яъне ҷои мақомҳои моро, пардаҳои мақомро муайян карданд. дар тӯли 4 сол дар академияи мақом, мо аспирантони академияи мақом дар баробари омӯхтани паҳлӯҳои дигари илми шашмақом, аз адвори шашмақом, аз пардаҳои шашмақом низ аз устод омӯхтем. аз фурсат истифода бурда ба устодам аз номи худ, аз номи тамоми аспирантони академияи мақом миннатдорӣ баён кардани ҳастам. адвори шашмақом, яъне пардаҳои шашмақом. пеш аз оне ки ин мавзӯъро шурӯъ кунем, мехостам дар бораи мақом, яъне калимаи мақом ба шумо маълумот дода бошам. умуман калимаи мақом ин макон аст, ҷои зист аст. яъне 6 мақом чой, яъне 6 мақом, 6 ҷои дар дастаи танбӯр, 6 парда дар дастаи танбӯр мебошад. мақомҳо дар кишварҳои гуногун амал мекунад, аз ҷумла дар давлатҳои араб, туркия ва озарбойҷон, дар чин, хусусан дар урумчи ва дар эрон ҳамчун дастгоҳ маъруф аст, дар ҳиндустон ҳамчун рага. дар тоҷикистону ӯзбекистон шашмақом ҳамчун мусиқи классикӣ имрӯз амал мекунад. азбаски пардаҳои мақомро ба шумо мегӯям, баъзе нозикиҳое ки дар танбӯр ҳаст, пеш аз шурӯъ кардани пардаҳо ман ба шумо шинос мекунам. яъне номҳои пардаҳо ҳаст. мегӯянд сар парда, яъне он пардае ки сар мекунад. масалан дар ҷӯри рост танбӯр, яъне сеюм пардаи танбӯр ба сими бами, сими яъне ғавси танбӯр ҷӯр карда мешавад. ин байни симҳо квинтаро ташкил медиҳад. ин ҷӯри рост мебошад. дар ин ҷӯри рост ман ба шумо пардаҳои мақоми ростро ва шӯъбаҳои онро нишон медиҳам. яъне сар парда аст ва зар парда аст. он пардае ки садояш хуб ва ҷаранг ҳосил мекунад, мисли ин зар парда аст. яъне он пардае ки садояш хуб низ ҷаранг ҳосил намекунад, мисли ин заиф парда аст. ба хотири ҳамин дар ин ҷур сарпарда ин зар парда аст. миён пардаи зар парда, яъне миён пардаи ин мақом зар парда аст. яъне байни ду зар парда квинтаро ташкил медиҳад. яъне до ре ми фа соль, соль ля си до. яъне квинта ва кварта аст. ин системаи асосӣ дар худи адвори шашмақом мебошад. дар ин система, яъне квинта ва кварта, ду мақоми мо, яъне мақоми рост ва мақоми наво иҷро карда мешавад. алон шурӯъ мекунем аз мақоми рост. ба ҳамагон маълум аст, ҳар як мақоми мо аз ду қисм, аз қисми мушкилот созӣ ва қисми назр ва овозӣ иборат мебошад.
ман порчаҳо аз қисмати насри мақоми рост ба шумо камтар нишон медиҳам. таснифи рост. гармбол ҷӯраш мегардад, ҳам оҳанга аз сараш мерем. Чӯ инҷора мо гашт додааст? ин буд порча аз таснифи рост. Агар аҳамият дем, дар ин ҷо қаторовоза, яъне бо меравад, хонаҳои дигар бо пардаҳои боло меравад. Ман албатта аз саршавии оҳанг бар шумо навохтам. ин қаторовоза, агар мусиқии аврупо категория, ин мажорни структура мегӯяд, лекин дар ин ҷо бо нозикиҳои худаш аст. баъзе пардаҳои мо камтар баланд аст, аз нимтор
ним тон камтар зиёд аст. бо ҳамин нозикиёяш мусиқӣ мақоми мо аз дигар мақомҳо фарқ мекунад. дар мақоми рост дар ин овозқатора, яъне шӯъбаи асосии мақоми рост яъне шӯъбаи ушшоқ аст. ин дар қисмати наср, яъне дар шӯъбаи ушшоқ пардаи шӯъбаи ушшоқ яъне ре мебошад. рост до буд, ушшоқ ре аст. порча аз ҳамун насри ушшоқ. ин аз қисмати овозӣ аст. камтар барои шумо менавозам. яъне ин пардаи ушшоқ аст, шӯъбаи асосии мақоми рост. ва дар он ҷо боз як шӯъба ҳаст, овозиам мегӯянд, ин сабо. масалан дар дохили қисмати насри мақоми рост наврӯзи сабо ҳаст. пардаяш сол, яъне рост, ушшоқ, сабо. ва боз як шӯъбаи дигараш ин панҷгоҳ. як дар қисмати мушкилот, яъне дар қисмати созии ин мақоми рост муҳаммаси панҷгоҳ аст. панҷгоҳ ҳам аз ҳамин парда 5 зина боло аз сол аст. пардаи асоси сол ва сар пардаш фа. ин порча аз муҳаммаси панҷгоҳ буд. ва баъд аз 6 мақом устодони мо мисли масалан Содирхон ҳофиз ушшоқи Содирхон эҷод карданд. камтар ба шумо нишон медиҳам. ё аз боло, октаваи боло навозима мешавад. яъне ин ҳамин пардаи ушшоқ аст. ба хотири ҳамин ин ушшоқ гуфтам, Содирхон, ушшоқи Содирхон. боз як нозикӣ аз ин пардаи сабо, пардаи яъне панҷгоҳ бо нағмаи ушшоқ навохта мешавад. дар ин парда ушшоқи Самарқандро Ҳоҷи Абдулазиз яъне эҷод карданд. камтар ба шумо нишон медиҳам.
یعنی در اینجا اشراق خودش آماده ایستاده است. همین پرده اشراق یعنی سرشبی از خودی درآمد برین نغمه اشراق سر شد و اشراق کتی دوام دادن، یعنی از میان پرده میان خط یعنی اشراق بازم نواخته شد. البته در این قطار آوازش خیلی که شما دیدید یعنی کوینتا و سیستم کوینتا و کوارتا دو مقامی ما اجرا کرده می شود گفتیم، یعنی یک تاش یعنی مقامی راست را با شعبه هایش بر شما تا قدر امکان نشان دادیم. درس آینده از پرده مقامی نوا و شعبه های آن به شما شناس میکنیم. تا درس آینده سلامت و سربلند باشید.